Ба номи Худо, ай ба шумо куҷо рафтесе? Ба номи Худо, пеш вақт бачаҳои зангӣ то зангиришона чизи аврата дидагӣ набуданд, қатъи аврат як хелеш гап задагӣ набуданд. Ҳозир медрои тиктоку биголайф иним хеле қанчиқ монанд, ин хеле кунте монанд пур шидагиай. Ту наху духтар дар приказ бидӣ, ки турсикта нахаду да эфир бурор, да дад битиқ. Ту ҳами приказа апай хид да бите, турсика бурора, да дай хидш битиқа, ту да мефора ҳами кор. Ту да ҳами хид да раво медонӣ, апай хид да раво медонӣ ё хоҳари хид да. Э кунте, э беэмон, и духтар ку касофати қанчиқи маймун шуд. Ту чӣ? Риша барои чӣ мондӣ? Ту риша мондӣ, паат охи камтарак ривоя ки охи наху, ба ҷое ки бигӣ ки хоҳари апаи аи эфир буро, ини хая кори дуруст да, ба ҷое ки ира прилагат кини, як чиз кини, буро турсикта духтари тоҷика ту лич кардеси, духтари тоҷика голи кардеси. Падарлаънато ба ин коротон шумо миллати тоҷика пас мезанед. Барое ки тоҷикӣ гап мезанӣ, як миллати дига мебина, мега ира би тоҷикора би чӣ ку кардесиям. Ба номи Худо, камтар ақлтона кор бифармонед, ин хеле бад беномуси бад нашавед.